салом. хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 10 октябр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. намози ҷумъаи рӯзи 10 октябр дар масҷиди марказии шаҳри Душанбе дар шароити шадиди амниятӣ ва дар фазои даъват ба ҳифзи сулҳу субот баргузор шуд. намозгузорон ки шуморашон дар муқоиса бо намозҳои ҷумъаи гузашта камтар ба назар мерасид, пеш аз ворид шудан ба дохил аз назорати ходимони амнияту полис мегузаштанд. пеш аз шурӯи намози ҷумъа Саид Мукаррам Абдуқодирзода, раиси шӯрои уламои Тоҷикистон суҳбат кард ва мардумро ба ҳифзи сулҳу субот дар кишвар даъват кард. ӯ аз мардум хост ки фирефтаи даъватҳои ширкат дар гирдиҳамоиҳо ба хусус аз тарафи гурӯҳи 24 нашаванд. рӯзи 10 октябр зиндагӣ дар шаҳри Душанбе ба таври маъмулӣ идома дошт, вале ҳузури мардум дар кӯчаҳо камтар буд ва теъдоди мошинҳои полис ва маъмурони амниятӣ дар Душанбе бештар ба назар мерасид. барои огоҳ шудан аз вазъ хабарнигори мо ба маркази пойтахт майдони Дӯстӣ ба назди ҳайкали Исмоили Сомонӣ рафт ва Абдуллоҳи Ашур дар ин бора гузориш медиҳад. дар шаҳри Душанбе имрӯз авзо мисли ҳамарӯза буд ва зиндагии рӯзмарра идома дошт. фақат теъдоди мардум дар кӯчаву хиёбон камтар ба назар мерасид ва ҳузури нерӯҳои амниятӣ ба хусус кормандони милиса бештар буд. ҳаракати мошинҳои хусусиву таксиҳо низ камтар буд ва мошинҳои пулис бештар ҳаракат мекарданд. дар майдони марказии шаҳр дар майдони Дӯстӣ дар назди ҳайкалаи Исмоили Сомонӣ хабарнигорон низ ҷамъ омада ва вазъро мушоҳида карданд. ҳангоми наворбардории хабарнигорон кормандони пулис аз мо хостанд ки ба ҷои дигар равем ва дар он ҷо навор бигирем. дар суҳбат бо роҳгузарон баъзе аз онҳо мегуфтанд ки доир ба митингу эътирозҳо чизҳое шуниданд, вале нияти ширкат дар онро надоранд. ҳамин гуна шаҳр мисли пешина ором аст, ҳарчанд як нигарониҳое дар садои мардум ва ҳаммақомот дида мешавад. сару садо дар бораи намоишҳои эътирозӣ ва нооромӣ мояи нигаронӣ теъдоде аз мардум шудааст ки субҳи рӯзи 10 октябр дар бозорҳо бештар харидорӣ мекарданд. мушоҳида мешуд ки баъзе харидорон ба ҷои як халта 3-4 халта орд мехариданд. инро дар суҳбат бо озодӣ тоҷирони бозор ҳам тасдиқ карда гуфтанд ки дар як ҳафтаи ахир назар ба ҳафтаҳои пеш фурӯши маҳсулот бештар шудааст. ҳоҷи Мирзо Ибронов, рӯҳонии шинохтаи тоҷик, даъватҳои гурӯҳи 24 барои гирдиҳамоӣ ва эътироз алайҳи ҳукумати Тоҷикистонро маҳкум кард. имом-хатиби собиқи масҷиди Ҳилоли Аҳмари шаҳри Кӯлоб рӯзи 10 октябр ба радиои Озодӣ чунин гуфт: ҳар яками гурӯҳе ки набоша фарқ надора, вай рақам дора, берақаме касе боша набоша, мақсадаш ҳамин нором кардани ҳамин ҷомеа бошад, мо ҳеҷ вақт ҷонибдорӣ карда наметавонем. ора ҳар нафаре ҳам ки имрӯз бошад, хо дарунияй хо берунияй. ҳоҷи Мирзо афзуд ба шӯр овардану ноором кардани вазъият ва ба ҳам задани сулҳу суботи ҷомеа роҳи дуруст нест ва аз он бояд даст кашид. гурӯҳи мамнӯи 24, як созмони мухолифи давлат ба раҳбарии соҳибкори фирори Умаралӣ Қувватов таи чанд вақти ахир мардумро ба тазоҳурот даъват мекунад. баъди бастани баъзе аз вебсайтҳои хабариву шабакаҳои иҷтимоӣ субҳи 10 октябр фиристодану гирифтани СМС дар телефонҳои ҳамроҳ номумкин шуд. мақомоти Тоҷикистон ва ширкатҳои мобилӣ сабаби ин мушкилро шарҳ надоданд, вале гуфта мешавад ки ба сабаби даъватҳо ба тазоҳурот дар Душанбе ирсолу гирифтани СМС ва ё паёмакҳо қатъ шудааст. Али Ашраф Шабистарӣ, сафири собиқи Эрон дар Душанбе, дар нишасте дар пойтахт гуфт сулҳи тоҷикон ба осонӣ даст надодааст ва ин неъматро ба гуфтаи вай бояд ҳифз кард. дипломати эронӣ шоми 9 октябр дар маҳфили гуфтугӯи тамаддунҳо дар Душанбе дар ҳузури сиёсатмадорону донишмандони тоҷик аз нақши ҳукумат ва мухолифони давлат дар Тоҷикистон дар барқарории сулҳ ситоиш кард. Али Ашраф Шабистарӣ дар замони ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон дар солҳои 90 сафири Эрон дар Тоҷикистон буд. сафири собиқ дар идомаи суҳбаташ гурӯҳи давлати исломиро як созмоне номид ки ҳеҷ рабте ба ислом надорад ва ин динро бадном мекунад. ҳар сол дар рӯзи 10 октябр дар Тоҷикистон рӯзи фалак таҷлил мешавад ва бахшида ба ин рӯз ҳамасола дар Душанбе барномаи консертӣ баргузор шудаву фалаксароён аз ҳама гӯшаву канори кишвар ба пойтахт даъват мешаванд. интизор меравад имсол дар ҷашни фалак беш аз 20 фалаксарои тоҷик ва ҳам ҳунармандон аз Афғонистону Озарбойҷон ширкат кунанд.
و برای دریافت این نواری ویدیوهای بیشتر و خبرهای بیشتر به سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و هم زمینه رادیوی آزادی برای تلفنی همراه مراجعت کنید.